22 нафар зан дар рӯйхати шумораи нашъамандони маркази наркологии вилояти Соғд ба қайд гирифта шудааст. бештари гирифторонро синни соли аз 35 сола боло ташкил медиҳад. дар рӯйхати гирифторон духтарони ноболиғ ва ё занҳои то синни 34 сола дида намешавад. тибқи умури расмии маркази наркологии вилояти Соғд 868 нафар беморони нашъаманд дар нимсоли аввали соли 2022 ба қайд гирифта шудааст. нишондоди мазкур нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 31 нафар кам мебошад. Agar az sinu soli az 18 soligi do 34 soligi dida bo'layim agar dar qadimo 141 nafar dar qadimo bemoroni nashmandi hastan. Az sinu soli 35 to 59 bo'shadi agar 692 nafar ba qad girifta shudagi. Az inho 22 nafarshon zam bo'shadi. Az 60 bolo hamagi 13 nafar dar qadimo бемори нашамандӣ ба хат гирифта шудаанд. мавзӯи мазкур дар нишасти раёсати агентии назорати маводи нашъаовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд низ баррасӣ гардид. гуфта шуд ки бештари гирифторони беморони нашъаманде дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд 219 нафар, Панҷакент 189 нафар, Исфара 91 нафар, Бобоҷон Ғафуров 85 нафар, Истарафшан 54 нафар, Масшош 45 нафар, Бӯстон 42 нафар, Конибодом 40 нафар, Сиптамент 40 нафар, Гулистон 23 нафар, Зафаробод 11 нафар, Ашт 9 нафар, Дебашти 6 нафар, Айни 7 нафар, Ҷаббур Расулов 5 нафар, Истиқлол 2 нафарро ташкил медиҳад. Вилояти Суғд 868 нафарани беморони нашъамандро ташкил медиҳанд ки назар ба ҳамин давраи соли 2021 31 нафар ё ин ки 3.4% коҳиш ёфтааст. новобаста аз коҳиш ёфтани шумораи нашъамандон дар баъзи шаҳру ноҳияҳои вилоят баъзи нашъамандӣ то ҳол ташвишовар боқӣ мемонад. имрӯз дар Тоҷикистон ба 100 000 аҳолӣ 48 нашъаманд рост меояд. аз рӯи истеъмоли намуди нашъа бештар дар ҳамин давраи соли равон дар вилояти Суғд 556 нафар, аз рӯи истеъмоли героин 112 нафар, афён 102 нафар бангдонагӣ ба қайд гирифта шудааст. мудири шӯъбаи маркази наркологии вилояти Суғд омили асосии гирифторшавӣ ба бемории нашъамандиро дар беаҳамиятии падару модар ва тарбияи нодурусти фарзанд медонад. омилош ҳамин ки баъзе донишҷӯ ё баъзе мактабхон хар мактабхон ба назар гирифта нашудааст. модури синни соле ки мисол баъди ҷонсо баъд аз 20 мане 18 чиқар гуфтем 18 то 34 солги бошадаги иҳон бисёртар пештар агар ягон машруботи спиртӣ истеъмол кардаги бошанд агар синни соли калон бошадаги ягон гирифтори ҳамин беморӣ шудаги бошадаги ҳамон далили бемории одами нав ва гирифтор кардан ва бисёртар шавқу ҳавас пайдо карда шуда ҳаракат мекунад ки одами навро ба ҳамон беморӣ гирифтор кунад. аз рӯи нишондодҳо ва таҳлилҳои ин марказ аксарияти гирифторони нашъамандӣ дар Тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст. яъне онҳо дар муҳоҷират ва ё кишвари бегона қарор надошта аз худи кишвар ба нашъамандӣ вобаста шудаанд. Зуфрона Хоҷаева, директори маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар вилояти Суғд, зимни суҳбат баён дошт ки нашъамандӣ як намуди бемории вазнин буда дар натиҷаи истеъмоли як маротибаи он инсон ба вобастагӣ дучор мешавад. намедонанд ки дар натиҷаи ҳамин як маротиба истифода бурдан аллакай вобастагӣ пайдо мекунанд ва ин беморие мебошад ки организм заҳролуд мешавад, илlatнок шудани роҳҳои хунгард ба вуҷуд меояд, гирифторӣ ба ҳар гуна бемориҳо, маслан гиремагар ҷигар аллакай иллат меёбад, ба бемории вируси норасои масъулияти одам оварда мерасонад ки охири он ба марг оварданаш мумкин. тибқи маълумотномаи раёсати агентии назорати маводи нашъаовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар давраи ҳисоботии оид ба пешгирии нашъамандӣ 5 семинари омӯзишӣ, 4 мизи мудаввар, 7 чорбиниҳои оммавии фарҳангӣ гузаронида шудааст. мудири шӯъбаи маркази наркологии вилояти Суғд Аҳрор Хуҷа Маҳмудов мегӯяд ки роҳҳои пешгирии беморӣ аз худи шахс вобаста буда метавонад нашъамандиро пешгирӣ ва табобат намуд. агар маводи кашиш бошад агар ва як бор дубор ба мисол ба беморӣ гирифтор шудаш мумкин мумкин маъқул нашавад, баъдаш маъқул мешавад, баъз маъқул мешавад. ин ки миге ое ки баъд аз он ки афён ё героин истеъмол мекунад баъди як маротиба ду маротиба истеъмол кардан вобастагӣ тезтар пайдо мешавад. тезтар муроҷиат кунанду аксарияшон дурамдаро шудаги набошад агар табобат кардани инам сал осонтар мешавад. наша ҳамин хел чиз мебошад ки ба тамоми организм инсон зарари худро мерасонад ва нишонаҳои вай маслан дилбеҳузурӣ, қайкунӣ, мо чӣ хеле ки мегӯем дарди сахт ба забони русӣ
ломка мегӯянд ки ба ҳамин гирифтор мешуда ҳар чӣ мехоҳад бисёртар ҳаминро истифода барад. متخصصون میگویند که مواد نشع‌آور لحظه ذوق بخشیده باقی مانده عمر را سیاه میکند. معالجه این بیماری دوردراز و گران ارزش است. در شعبه مرکز نرکولوژی ولایت سوخت موادهای داروباری طبابتی از بیماری نشع‌آمده موجود است. پس بهترین راه گرفتار نشدن این دوری جستن از مواد نشع‌آور است. گزارش سید مختار سیدانور، نعیم جان ایوب برای برنامه اطلاعاتی خبر.